дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. вазорати корҳои дохилии русия ният дорад вуруди муҳоҷиронро ҷиддӣ назорат кунад. қарор аст дар фурудгоҳҳои шаҳри Москав изи ангушт ва аксбардории муҳоҷирон ҳангоми вуруд ба ин кишвар ҷорӣ шавад. дар ин бора сардори сарраёсати вазорати корҳои дохилии русия оид ба масъалаҳои муҳоҷират Валентина Казакова хабар дод. қайд гардид ки чунин иқдом аз ҷониби ҳукумати Москав низ сурат гирифтааст. дар ҳар як фурудгоҳи маркази ҳавои Москав меҳмонон изи ангушт ва аксбардорӣ карда мешаванд, гуфт ӯ. ба гуфти ӯ ин барои он зарур аст ки афроде ки маълумоти насби худро иваз мекунанд ба қаламрави Русия ворид нашаванд. сабти изи ангуштон усули муайян кардани шахс аст ки бар асоси вижагии шакли пӯст сурат мегирад. ин принсип дар илми криминалистӣ васеъ истифода мешавад. хабар медиҳад Спутник Тоҷикистон. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.